ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 та хона, замин ва квартираҳои нав омода кардем ки пешкаш мекунем. Заминҳои арзон ва хонаҳои тайёри арзон аст бардорон. Видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментара нависем ки ва шумо чӣ хел хона, замин, квартира кураем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои WhatsApp ва имо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда реклама мекунем дӯстон. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонию 71 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки бардор ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунен, ҳамин видеоро пауза кунен, дар имотон падилиса кунен. Хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳрораи Уртабӯз. 7 сотиқ замине ки 3 дар хона духтага, якта калидор дорад ки хона коробкаи бо ғӯшти пухта бардоштаги аст. Шикатуруш кардагӣ аст, фақат рангу боруша ҳамин хел корош мондагӣ. Дӯстони азиз, ҳама ҷош 100% ва гирди хонадам фундаментош рехтагӣ аст, фақат мебардорен. фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ҳуҷҷатош 100% тайёра барои оформид кардан. кадоме харидори аниқа гуфтагаи ака бо арзонам мешавад муомилаам дорад. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100%аша гирем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Испечак. дӯстон, як хонага квартира астае ки дар якум ошона қарор дорад. 26 квадрати метре ки беҳтарин ремонт кардагӣ астае. об свечам астае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделни дорад. телевизор, кондитсионер, термикс бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, мега соҳибош. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео метавонем ки занг занем ва маълумоти бештараша гирем. бардони азиз, лайкотон назанед, лайкотон дариқ надорем, чӣ хонае ки дар кураед дар комментара нависед, мо мемонем. хонаи фурӯшӣ бардорон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар ваданасос мешавад. деҳаи гулписта дар наздикии части сороб. аз част як 5 минута раҳи болотар. бардони азиз, обши 4 сотиқ замина 3 дар хона кардагие ки хонаҳо дар оншон ремонт шикатуруш кардагӣ аст, фақат рангу боруш мондагӣ аст ки дар дарунош ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, калидор ҳамаш кардагӣ аст ки хона бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ва обшам ҳаст. бардони азиз, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дар наздикиш мактаб, мағоза ҳам аст. кадомтон агар харидорен дар ҳамин рақамошон занг мезанем ва маълумоти 100%аша мегирем. дӯстон, агар шумо дошта бошед хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем, мо дар реклама мемонем. квартираи фурӯшӣ бародарон дар шаҳри Бохтар қарор дорад. дар Кривой ҳастае ки кадоме ки медонад Кривоя, духонага квартира ҳастае. дар якум ошона қарор дорад. 49 квадрати метре, об свет шастае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, телевизор ҳамаш дар дарони хона астае ки хона беҳтарин ремонт кардагӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ки ҷош ҷои беҳтарин мега соҳибшон. кадометон бародаро агар харидор бошед, рақамошон дар поёни видео метавонед ки маълумоти 100%аша занг зада гирен. дар комментара бародарон шурӯъ карда нависен ки чӣ хел замин, хона, квартира хариданиен. мо кофта ба шумо пешниҳод мекунем, фақат камтар сабр кунед. замини фурӯшӣ бародарони азиз дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. дар дарунои Уртабӯз бародарон 6 сотиқ замини холияе ки замин ҳамвор астае. дар инҷа об сведиш астае. уже одамо зиндагӣ кардесиян, чӣ хел кихтон мебинен. срочно фурӯхта мешавад.
бо нархи 33000 сомон. Дигар маълумотша бо телефон мефаҳмон гуфтагаи соҳибшон. Кадом метавон агар заминхар бошед ин территория ин рақамҳошон дар поёни видео метавонен муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша айхтон гирен. Замин вариантҳои алишиам дорад, мега ягон вариант дошта бошед метавонен ки пешниҳод кунед вариантҳои худтона. квартираи фурӯшии воқеъ дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пеши сирка. Дӯстон, як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 28 квадрати метр. обсвет, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай отдельни. ремонтшам ремонти беҳтар ки балконам дорад, балконаш маҳкама мега. Дар трездаҳои пластикӣ ҳастай ва ҷошам ҷои нағзи отоплен дорад ва термикс, телевизор, мисол мебел, шкаф, стиральни машина, ҳамаи ҳамин чизо холодильник ҳамаша дорад. дӯстони азиз ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад срочна бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аш айхчон гирен. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон дар ноҳияи ёвон қарор дорад, дар деҳаи чироғчӣ. ҳамин хеле маълумот 8 сотиқ замине ки 4 дар хона кардагӣ тайёрае. ошхонашам дар даруни қатъи ҳаммом обсветшам дорад, якта калидор дорад. хона беҳтарин ҷо дар мега соҳибшон. ошхона, ҳоҷатхона ҳаммомшам ҳастай ва маълумотош дӯстони азиз хай бисёра намегем. ремонтош ва кухни чизошам фурӯхта мешавад бо нархи 215 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дорад ки обсветшам ҳастай. кадоме ки харидори аниқ бошад мега бо савдо мекунем, муомила мекунем. марҳамат бардони азиз, рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирен. агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед, квартира, мошин, замин, чизе барои реклама, дар WhatsApp имо роӣ кунед, мо дар видеои оянда реклама мегузорем. квартираи фурӯшии воқеъ аст дар шаҳри Душанбе, дар пеши кохи борбад. бардони азиз, центрда як хонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 30 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳастай. дар наздикиш мағоза, масҷид ва дигар чизое ки барои зиндагӣ лозим аст, ҳамин чизо ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳамаш қоидави аст, фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. ремонтшам мега соҳибшон беҳтарин кардагем. фурӯхта мешавад хона бо нархи 265 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, яъне ки арзон мекунем. гуфтагиай хоҳиш кардага ки одамое ки намехаранд беҳуда занг назананд. бардони азиз, доми 4 этажаи кирпичняе. марҳамат, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. хонаи назди ҳавлигӣ дӯстони азиз воқеъ аст дар шаҳри бохтар, дар деҳаи навобод, кӯчаи эмоми аъзам қарор дорад ки хонаи 29 мешавад. иборат аз 6 сотиқ замин, 5 дар хона дорад, якта калидор, ошхона, ҳаммомшам дар дарунша аст ки обсветшам ҳастай. ошхона, ҳоҷатхонаи ҳаммом бо дар берунам дорад ки гирдош маҳкам аст, ҷои беҳтарин ки природа ва лави обдам қариб астай. фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва якта навесам дорад, рӯи ҳавлишам стяжка кардагӣ аст ва якта ҳаммом ва веран дар берунам ҳастай. обуш паст, яъни ҳаст мега, ҷош беҳтаринай ва нархшам савдо мешавад. метавонед дигар маълумотча гирем. квартираи фурӯшии воқеъ аст дар шаҳри Кӯлоб. бардони азиз, маҳаллаи Борбад 20. духонага квартира пристам. бардони азиз, ина шумо духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад, 52 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай ки отдельняе. ремонти беҳтарин дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминае, термикс, кондитсионер ва ҳамин хел чизо ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 225 000 сомонӣ ки бо
савдо ҳам дорад барои одамони мехаридагӣ. рақамҳошон дар поёни видеои дӯстони азиз метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирен. шумо метавонед ки квартираи фурӯшӣ, хона, замин барои реклама дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед, мо реклама мегузорем. замини фурӯшӣ бардорани азиз ё ки замин ҳамчун хона чӣ хеле ки ҳисоб мекунед. қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар кулоботи се наздики бешкепа мешавад. ами хел маълумот бешкепа 5 сотиқ замине ки дар хона духтага якта калидор дорад ки коробка бардорани азиз қаттишон фурӯхта мешавад. временка ҳаста дар наздикиш мактаб, мағоза ҳами хел чизо ҳаста. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. об свечам ҳаста. кадометон бардора агар харидор бошед дар ҳамин рақамҳо метавонед 100% маълумоти пурраша гирен. марҳама. квартираи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 33 микрорайон мешавад. духонага квартира ҳаст дар 4 ошона қарор дорад. доми 35 мешавад. 48 квадрати метр дарунаш. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш ҳаст ки ҷои беҳтарин дар меган соҳибшон срочна фурӯхта мешавад. дар наздикиш мактаб, садик ами хел чизо ҳастай. хай дигар маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар поёни видеои дӯстон метавонед ки маълумоти 100%-аша гирен. хона ремонтам дорад. видеонавори моро дӯстон дар имото ҳадиса кунед ва лайкотонам монед дариқ надоред. чӣ хонае ки дар кораи монед нависен, мо албатта мемонем. хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстон қарор дорад дар ноҳияи зафаробод. кадоме ки медонад зафаробод тарафи ленлабода қарор дорад. обши 10 сотиқ замине ки 6 дар хона андохтага якта калидор дута ҳоҷатхона, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам ҳамаш ҳаста ки як хонаш ӯшо ремонт кардаги тайёра барои зиндагӣ кардан. дигарош фақат рангу борш мондагӣ бардорон. ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкама рӯи ҳавлии стяжка кардаги аст ва дарахтони навниҳолам шинодаги аст ки даврӯзаи нав задаги аст. об свечам ҳаста. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадометон агар харидор бошед рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гирен. бардорани азиз ин буд 13 хонаи фурӯши мо. агар шумо ҳам дошта бошед рӯй кунед. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.